боришоти барф ва сардиҳои рӯзҳои охир барои ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо ва дигар самтҳои фаъолияти хоҷагии халқ мушкилот эҷод намуд. кормандони муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳо ва коммуналӣ барои рафъи оқибатҳои боришоти барфи зиёд ба таври шабонарӯзӣ заҳмат мекашанд. дар асоси дастури кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар тамоми ташкилоту муассисаҳо навбардории шабонарӯзӣ ташкил намудааст. از سنه 10 январи تا این جانب کارمندان شعبه منزل کمونالی خوجگیدار شهر ترسنزاده برای تازه کردن از برف کوچه های پروتکلی، راهها، ارچه درخت ها شبانه‌روزی کار و فعالیت دارند. درخت ها برف زیر کردگی البته از طرف کارمندان ما تازه کرده شده. شب و روز استاد مخصوص تشکیل شدگی، تمام تکنیک های مخصوص سفربر کرده شدگی، کارگران مخصوص سفربر کرده شده با لباس‌های گرمی، جای گرمی تامین گردیدن که اینا باید شبانه روز فعالیت نماید. حالی هم ادامه دارد. ما ادامه میتیم تا برفا از زمین رفتن ما شبانه روز و خدمت خلق هستیم. бояд зикр намуд ки пешравиҳои техникӣ ва дақиқу аниқ муайян намудани вазъи боду ҳаво аз ҷониби маркази обҳавошиносии кишвар имкон медиҳад ки вазорати идораҳои масъул ва зерсохторҳои он дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат барои рафъи оқибатҳои боришоти зиёд омода бошанд. дар ин замина дар шӯъбаи манзилию коммуналӣ ва хоҷагидории шаҳри Турсунзода 227 нафар корманд фаъолият менамояд. шумораи техникаҳо 16 адад буда 6 техникаи махсус барои бартарафсозии барф сафарбар карда шудааст. дар назди шӯъбаи мазкур истоди махсуси доимо амалкунанда ташкил гардида фаъолияти шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст. дар ин баробар муассисаи манзилию коммуналии шаҳри Турсунзода низ бобати бартарафсозии оқибатҳои бориши шадиди барф сафарбар гардида фаъолияти мунтазамро дар ин самт роҳандозӣ намудааст. бо сабаби номусоид омадани боду ҳаво ки аз санаи 10 сар шуд, муассисаи манзилии коммуналии шаҳри Турсунзода навбардории шабонарӯзӣ ташкил карда шуда, то имрӯз барои тоза кардани дарахтон аз барф кормандон сафарбар карда шуданд. боз бо шӯъбаи манзилии коммуналӣ ва хоҷагидории шаҳри Турсунзода кӯмаки худро расонда истодаем барои тоза кардани роҳҳои автомобилгард, кӯчаҳо, роҳгардои пиёдагард. муассисаи манзилии коммуналӣ барои зимистонгузаронӣ пурра омода аст. коргарон пурра бо хӯроки гарм, либосҳои гарми зимистона таъмин карда шуданд. мо ҳаракат мекунем ки зимистони соларо бемушкилӣ пассар намояд. дар асоси дастуру супоришҳои раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз Акрам, масъалаи тоза намудани шоҳроҳи Душанбе Турсунзода аз барф ва пошидани маводи зиддилағжиш зери назорати масъулин қарор дошта, кормандони ниҳодҳои марбутаи нигаҳдории роҳ ба таври шабонарӯзӣ корбарӣ намуда истоданд. мувофиқи маълумотҳои пешакӣ рӯзҳои сарду сербориш дар мавсими зимистони имсола охирин нест. пас аз барфи сербориши рӯзҳои охир бошад сардии ҳаво дар назар дошта шудааст. аз ин хотир сокинони кишварро мебояд ки барои паси сар намудани мавсими сармои имсола ҳамаҷониба омода бошанд.